Даҳаматон, бардори азиз, салому алейкум. Имрӯз дар мошинбозори ноҳияи шаҳри Тузем. Бардори азиз, шаҳри Туз уқа шаҳри калон неста, барои мошинбозораш майда дист, айна ҷа сар мешава то он ҳамун деволи сафеда мошинбозорай. Дар ҷа мошинои қимат неста, мошинои арзонай. Просто я тамошо мекунем, мебинем, як ягон кас моро бо мешиноса, як қатъи мо ҷанг мекунад, барои вай аҳамият натиҳ. Дар ҷа мошинои қимат нестанд, ҳамаш ҳами Опела, ягон Зафира, инам хелаки мошиноай. Акай ма куҷо шида, акай мордара? Яки мошинои дисте? Салафан кадаги, соҳиби шидаги дар салонаш кайф кардистай. Боз ягон чиш намегем, ки бо қатъи ҷанг накунад, барое ки одамо баъди ҳамин мошинбозор қатъи мо қачап шидагие, барои вай нигоҳ мекунем. Салафан кадаги диси, киношон пури салафанай, тонировка кадаги диси. Чанд сум, ака, мошин? 110 та. Ҷои шид чи, ака? Не, муомила дора. Солиш чанд, ака, ягон? 2014. 2014. О, американка. Пробегш айхча, ака, ҳамаш ҳастем? О. Чанде пробегш? 200 та, 200 000 пробег. Акай моха бе настроение, барои вай напурсидамш чиай, чиай. Охи ҳамаш ина ки мошиное, бародари, мошиное ки барои ягами дар қишлоқ ҳай кардан 100% ин мошино. Инам хела ки мошин мо доштем, ай фурӯхтана мурдем, медонед, 4,5 ҳазор доллар да харидагӣ будем, баъда як сол да 400, да 400 сум фурӯхтемш, да 500 сум фурӯхтемш. Ай вайрон шидана як чи шидем ин мошиноро. Daewoo Espero. Daewoo Espero, адиси? Ин мошинам нестай, ба рости габа трупай, труп. Чанд сум, ака, мошин? 12 та? Ба худо, агар одами зиндара дар ҷавонӣ мемирад дар даруни мошинера би. Инам хеле мошин харидагӣ будӣ ку дар 4,5 ҳазор доллар. Моторо чӣ хела, ака? Як мошин доштем, хеле овош меҷӯшид фақат. Нав кадаги? Ҳамаш нав, документ пакумент ҳама чӣ дора? 5 моҳи дига. Не, салонаш ина бини, забзарда салонаш. Нахудо, ина бинеда, ина мошин дист, ина мошин барои қишлоқа дист, ина мошин дар дини ин мегӯи тапак каштагӣ боша. Бибирем, унам ҷой ягон шид, акаҷоне. И видеои мо чисто любительские, барои одамое ки ҳами ваянку, номеш чия, дар ай шаҳри Тузанку метавонанд ҳаваё тамошо кунанд, ин видеоро роҳат кунанд. Ё нарх надоранд ҳечи, просто вай кадаги. Э? Инҷа чӣ бисёре? Опел бисёре. Бинем, мегӯ ки чиндагӣ боша, ая тараф то параша. Чӣ хеле ранг дар кор бошад, чӣ хеле намуд дар кор бошад. Нами офтобда месӯзанд яхе. Вақте дар офтоб мошин долго бестаку месӯзад, ҷа гарми бад аст слишком. Развал пазвал ҳечи надорад, ки баллонора мехӯранд ё бад. И баллоно кад ягон раи дур мемера мекафанд ё. Чанд шуда ка мошин? 35? 35 тада? Сафедшам астай, сирхшам астай, сиёшам астай, кабудшам астай. BMW-рам астай. BMW мошинои зура, не? Ну? BMW тройка, не? Дай параш. Дай параш чӣ бошам қа буй гове кесе я сакчора бини. Буй гов кадиста кем қа сахт ав параш. Ягон кас боша ба таршнамер бинам мошинша, ягон мошини қимат боша ку. Ягон мошини қимат боша, нахи ба таршнамер нахи бинам ёра. Чӣ афид? Овуш меҷӯша ина. Э? Овуш меҷӯша, дидӣ? Овуш меҷӯшера? Дисен хе гирди, не без зард. Ҳозир чум надора ов. Я бор ҳуиш кида? Ов надора чум. Дора? Дора ови чия? Ови качай. Ови качай рехтаги? Диди бояд специально антифриз бояд боша, нахи. Ови качайта яка? Соҳибиш ке? Ови качайта яка? Антифриз надора? Барои ки меҷӯшада, она нигоҳ кун. Аралаш кардаги. Барои агар антифриз рези ку тез намеҷӯша, ов тез меҷӯша дар гармӣ. Барои ғам метиябад, фаҳмидӣ? Аралаш шудаги. Авад антифриз брези шиха қимат зато ов намеҷӯша. Яшаби кадаги краска, полировка. Созак айтариум. Герметикошо айхча яқулаки стик би чӣ хеле герметикаги. Видеомо нехе мекунан ҳама чӣ ку. Дора, дора. О, Мошин мабгардон до пуло тафти. дора. Гаранги 31000 32000 додам. Ҳозир пул Баъд ту дидам, дидам. Чизои мондаги та бигӣ. 42000 ака чанд сум мети худо? 42 000. 42 000-ш чанд сум мештаги боша рисикати? Полностью краска кадаги. Хушрӯ када да мошин. Бояд одам хотя бы мошина да фурӯшӣ бояд иқак одам бояд шуа хушрӯ кунад. Як хелоша мебини на шуштагия, на чӣ кадаги, нехи мошин барои фурӯширо тайёр шудагия. Ҳама шуштагӣ, тоза, моторш тоза, ҳамаш тоза. Мошина мешава пеша харидан хушрӯ нигоҳ кунед чӣ хел. Иқак товарный вид дорад. Чиша бинед, ягон зур мошини қимат неста? Мерседес меган ку, ама Мерседес мехоҳам. Ягон Мерседес нест? Дар иҷа бардор ягон мошини зур неста. Бора авай нехи мошиное ки ӯро намедонам ай ҷош сар кунам дидана. Инам хе нигоҳ мекунем дар хитон маълуме она почашка ти краска кадаги ина дист ина. Ягон мошини қимат боша. Ягон мошине ки одаме ки мегӯяд ку мошини вагон мошиниш қимата, ана он мошина мо бинам. Эхе, ин мошина барои одамои ами простоян ки ё ами дар зиндагишон бара мешава ин мошин задагия, сӯхтагия, ами зиндагишона бара мешава. Яқин дар офтоб сӯхтагия ҳамаш. Барои авай и бародарора ҳечирам нагем мешава. Аммо мошинои қимат нест. Диста ҳамаш ҳами Опелаи Мерседес ҳамаша нишон метиҳем шумо да. Хай, бародар, даҳаматон раҳмат. Мо дар мошинбозори шаҳри Туз будем. Агар мошини қимат мехаридагӣ бошед, дар иҷа мошин нест. Ин мошинои арзона метавонед аиҷа хари. А так мошинои қимат ҳамаш дар Хуҷандан. Ай ин мошинбозор омадан дар кунай дайрора тамошо кунӣ, хушрӯй, ба худо. Агар не дайро, ай мошинбозор да зурай оч тоза одамои дайрора дилшам тоза. Дайрои ноҳияи шаҳри Туз нехе но па даоҷа мемеза. Не дайро хушрӯя, чеми мошинбозор.